Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳон аз студияи марказии Радио Озодӣ тақдими шумо мешавад. Ман Шалои Гулхоҷа ҳастам, дар хидмататон, азизон. Салом. Дар барномаи имрӯз, 15 декабр, ин мавзӯъҳоро дорем. Ҷарроҳии нодир. Табибони тоҷик дар Душанбе нахустин бор амалиёти пайвандсозии ғадуди зери меъдаро анҷом доданд. Бисёр азоб кашидоста, ҳаминҷада омадум. Духтурода мин ҳазор раҳмате, ки ҳамина ёрдам додоста. Ҳамсари низомии муттаҳам ба ширкат дар ошӯби Ҳоҷи Алӣ мегӯяд, аз ӯ хонаеро мусодира мекунанд, ки шавҳараш дар он ҳеҷ нақш надошт. Чун маошро надоданд, биноро вайрон карданд ва ё чӣ гуна муҳоҷирони тоҷики фиреб хӯрда дар Екатеринбург алами худро аз корфармо гирифтанд. Кори нодуруст аст. Муҳоҷирин бояд ки бо корфармо қарордод мебастанд. Мақомоти интизомии Ҳисор бародарзодаи Маҳмурод Одинаев, муовини боздоштшудаи раиси ҳизби Социал-демократи Тоҷикистонро дастгир карданд. Пайвандони Зулфиқор Одинаев иддао доранд, ки ӯ 10 рӯз боз дар боздоштгоҳи муваққатии шӯъбаи корҳои дохилии Ҳисор нигаҳдорӣ мешавад. Расман бар зидди вай айб эълон нашудааст. Хешовандонаш аз қавли маъмурони милиса гуфтанд, тақдири ӯ баъд аз 15 рӯзи боздошт маълум мешавад. Зулфиқор Одинаев рӯзи 4 декабр ҳангоми нишасти хабарӣ дар қароргоҳи ҳизби Социал-демократи Тоҷикистон дар канори Раҳматулло Зоиров нишаста буд. Пайвандонаш бовар доранд, мақомот ӯро баъди баромадан аз нишаст таъқиб карда, тавассути вай ҷои Маҳмурод Одинаевро ёфтанд. Ҷарроҳони тоҷик бори аввал амалиёти пайвандсозии ғадуди зери меъдаро анҷом доданд. Ин нави ҷарроҳиро табибони Маркази миллии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар Душанбе ба сомон расонданд. Ба қавли табибон, пас аз пайванд сохтани ғадуди зери меъда, меъёри қанд дар бадани мариз мӯътадил шуда, кори гурдаҳо низ танзим мешавад. Ин амалиёти нодир чӣ гуна сурат гирифт, Бароди Юсуфӣ ва Сарвинози Рӯҳулло мушоҳида карданд. Як модари 56-солаи сокини шаҳри Турсунзода барои наҷоти фарзанд як гурда ва порае аз ғадуди зери меъдаи худро ба писари 30-солааш тӯҳфа кард. Ин нахустин ҷарроҳии пайвандсозии ғадуди зери меъда дар кишварҳои Осиёи Марказӣ аст, ки дар Тоҷикистон анҷом шуд. Чор нишондод аст, ки барои пайванди ғадуди зери меъда гузаронида мешавад. Дар беморое, ки ҳам норасоии қанди, ҳам норасоии хоб кори гурда дар асоси қанди нав доранд, ҳам беморое ҳаст, ки дар асоси норасоии ғадуди зери меъда хусусиятҳои на фақат эндокринӣ, экзокринишон ҳам дар гирифта мешавад ва фақат метавонад, ки дар он беморое, ки аворизҳои нобиноии чашм мешаваду аз сабабашон касалии бемории қанди нави як аст, ин амалиётро гузарондем. Дар баробари пайвандсозии ғадуди зери меъда, табибон ҳамзамон як гурдаи модарро ба фарзандаш пайванд карданд. Ба гуфтаи табибон, пас аз пайванд сохтани ғадуди зери меъда, меъёри қанд дар бадани мариз мӯътадил мешавад ва ҳам кори гурдаҳоро танзим мекунад. Раҳбари Маркази миллии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон гуфт, ҳанӯз арзиши ин навъи ҷарроҳӣ мушаххас нашудааст, зеро ҳанӯз масрафот барои ин ҷарроҳӣ ҳисобӣ нашудааст. Дар ҳоле ки ҷарроҳии ду узви як хонавода дар ду утоқи амал ҷараён дорад, наздикону пайвандон ба натиҷаи муваффақи он умед доранд. Шавҳари ман 15 сол шуд, ки касали қанд дорад. Ҳамин касали қанд азоб достода, гашта наметавонад, варам карсода, бисёр азоб кашидоста. Ҳаминҷада омадум. Духтурода мин ҳазор раҳмате, ки ҳамина ёрдам додоста. Барои анҷоми ҷарроҳии пайвандсозии ғадуди зери меъда ва гурда табибон модару писарро 20 рӯз омода карданд. Ҷарроҳии нахустин 6 соат идома кард. Табибони Маркази миллии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар тӯли 9 соли фаъолият ҳудуди 700 пайвандсозии гурда ва ҷигарро анҷом доданд, ки аксарият муваффақона будааст. Дар ин миён баъзе аз онҳое, ки ҷарроҳӣ шудаанд, фавтидаанд, аммо табибон мегӯянд, муроқибати нодуруст пас аз ҷарроҳӣ сабаби асосии марги беморон будааст, на иштибоҳ дар амалиёт. Дар соли ҷорӣ, бо вуҷуди хуруҷи пандемияи коронавирус ва 3 моҳ баста будани ин марказ, табибон 130 ҷарроҳии пайвандсозии гурда ва ҷигар анҷом додаанд. Наздикони Ҷунайдулло Умаров, сардори пешини раёсати бозрасии ҳарбии Вазорати дифоъ, мегӯянд, давлат ғайриқонунӣ манзили онҳоро гирифта истодааст. Вале мақомот бар инанд, ки хонаву дари Умаров дар деҳаи Нилкони ноҳияи Рӯдакӣ бо қарори додгоҳ мусодира шудааст. Сарҳанг Ҷунайдулло Умаров моҳи сентябри соли 2015 дар ҷараёни ҳодисае кушта шуд, ки мақомот онро кӯшиши табаддулоти давлатӣ аз сӯи Абдуҳалим Назарзода, маъруф ба Ҳоҷи Ҳалим, номиданд. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Афсона Акобиршо ин қазияро пайгирӣ карданд. Ина дар ҳамин ҳуҷҷат пешниҳод шудааст, ки ҳамин хона соли 1962 ана аз падару модарам аст. Ана ҳоле ки Пайвандони Ҷунайдулло Умаров, сардори пешини раёсати бозрасии ҳарбии Вазорати дифоъ, бояд ин манзилро холӣ кунанд. Мақомот мегӯянд, манзил дар доираи қазияи Умаров ба фоидаи давлат мусодира шудааст. Аз аввал ҳаминҷо зиндагӣ мекардем, ҳаминҷо калон шудагиам. Марти 2020 раиси маҳалла омад, ки занг задем, ки суди олӣ биё, Ленинский район. Духтарчама гирифтам, рафтам, гуфтан, ҳами хел хоната кумитаи андоз гирифтаистай, ана амвол. Ана гуфтум, охи, ин хона вай нестай, вай хона думод омада шиштагиай. Ана ин хонаи худ най, ай очама. Мақомот дар ин бора назари дигар доранд. Дар мактуби Кумитаи давлатии сармоягузорӣ аз санаи 31 марти имсол, ки ба додгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ ирсол шудааст, омадааст, манзили баҳсӣ ба Ҷунайдулло Умаров тааллуқ дорад ва ҳанӯз соли 2016 бо қарори коллегияи ҳарбии додгоҳи олӣ ба фоидаи давлат мусодира шудааст. Дар санади Кумитаи сармоягузорӣ гуфта мешавад, ки Гулдаста Салимова бо ҳамроҳи фарзандонаш айни замон манзили мазкурро ғайриқонунӣ ишғол намуда, зиндагонӣ карда истодаанд. Ба ин хотир Кумитаи сармоягузорӣ аз додгоҳ талаб кардааст, ки Гулдаста Салимова бо аҳли оила аз манзил бе додани манзили дигар кӯчонда шаванд. Барое ки ҳамин одам ҳаминҷо зиндагонӣ мекарда, дар қайди ҳамин хона буда, барои ҳамин. Масъулини додгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ аз суҳбат дар ин бора худдорӣ карданд. Онҳо дар суҳбати бидуни микрофон гуфтанд, Гулдаста Салимова метавонад аз болои қарори додгоҳ ба зинаи болоӣ шикоят барад. Маълум нест, ки ин қазия то куҷо мерасад, вале Гулдаста Салимова умед дорад, ки дар ин рӯзҳои сард ӯву пайвандонашро аз хона берун намекунанд. Охи, моям инсонем, намедонам, ки куҷо мерем, ҷои рафтан надорем, куҷо равем, ки хонаи меросия. Ин бори аввал нест, ки наздикони афроди кушташуда дар қазияи Абдуҳалим Назарзода ё Ҳоҷи Ҳалим аз мусодираи манзилашон шикоят мекунанд. Соли 2017 наздикони худи Ҳоҷи Ҳалим ҳам гуфтанд, аз додгоҳи олӣ ва ҳукумати шаҳри Душанбе хостанд, ин оилаи серҷамъиятро аз сарпаноҳ маҳрум нанамоянд. Охи, ин хонаи меросия, ман фарзандомо куҷо мебарам? Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Як гурӯҳи муҳоҷирони кории тоҷик дар шаҳри Екатеринбург пас аз пардохт нашудани ҳаққи корашон ба нишони эътироз девори бино кардаашонро вайрон карданд. Кордиҳандаи рус мегӯяд, таъхире дар пардохти маош ҷой надошт ва барои тахриби девор ба полис шикоят кардааст. Муҳоҷирони тоҷик дар Русия, ки аксарият дар сохтмон кор мекунанд, гоҳо бо чунин тарзу усул аз сари вақт пардохт нашудани маошашон аз кордиҳанда қасос гирифта намешаванд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло бо мост. Абдулло, салом, ва нахуст дар бораи ин қазия муфассалтар бигӯ. Чаро муҳоҷирон ба чунин коре даст заданд? Салом, Шаҳло. Як гурӯҳи сенафараи муҳоҷирони корӣ дар шаҳри Екатеринбург бо ширкати Стройград шартнома баста, дохили хонаҳои баландошёнаеро таъмир мекарданд. Корашон аз чидани деворҳои мобайнӣ ва андова ё худ штукатурка кардан иборат будааст. Онҳо мегӯянд, кордиҳанда ваъда дод, ки фардо пулашонро медиҳад, аммо ба таъкиди муҳоҷирон телефонро хомӯш карда, як ҳафта дастнорас шуд. Муҳоҷирон баъдан ба нишони эътироз деворҳои бино кардаашонро шикастанд. Хуб, Абдулло, бо худи кордиҳанда тавонистӣ тамос бигирӣ ё не? Бале, Шаҳло. Светлана Бурук, ки худро раҳбари ширкати Стройград муаррифӣ кард, гуфт, ки муҳандиси сохтмон нахуст бояд сифати кори иҷрошударо санҷида қабул кунад, баъдан ҳаққи кори муҳоҷирони корӣ бояд пардохта мешуд. Ба иддаои ӯ, муҳоҷирон мунтазир нашуда деворро шикастанд. Ин кордеҳ иддао кард, ки гӯё муҳоҷирон асбобҳои сохтмониро ҳам бо худ бурданд, аммо муҳоҷирон инро рад мекунанд. Хонум Бурук гуфт, зиёни воридшуда аз ин амали муҳоҷирон 400 ҳазор рубл ҳисоб шудааст ва аз ин кори онҳо ба пулис шикоят бурд. Ҳомиёни ҳуқуқ дар ҳамин ҳол мегӯянд, ин шакли эътирози муҳоҷирон аз назари ҳуқуқӣ қобили қабул нест. Аз назари ҷанбаҳои ҳуқуқӣ, албатта, ин кори нодуруст аст. Муҳоҷирин бояд ки бо корфармо қарордод мебастанд ва вақте ки ҷанҷолҳо байни ино сар мезад, агар нофаҳмиҳо мешуданд, аз тариқи суд бояд ки ҳал мекарданд. Маълум аст ки муҳоҷирин бо корфармо қарордод набастанд ва аз тариқи дигар хостанд ки корро ҳал кунанд, вале ин роҳи ҳалли масъала нест. Дар Русия ки зиёд ҳолатҳои фиреб додани муҳоҷирони кории тоҷик аз сӯи корфармоён рух медиҳад, муҳоҷирон гоҳо чорае ҷуз аз тахриби биноӣ бо дасти худ бино кардаашон намебинанд. Ташаккур, Абдулло, барои суҳбат. Албатта, беҳтар аст ки муҳоҷирони азиз ҳама гуна баҳсҳо бо корфармо дар доираи қонун ҳал карда шавад, зеро дар ниҳоят ҳам меҳнати шумо бар абас меравад, ҳам маош намегиреду бар илова боз маҷбур мешавед ки ҷуброн пардозед. Баъд аз таваққуфи чанд моҳаи марбут бо сирояти коронавирус, паҳлавонони дастаи мунтахаби самбои Тоҷикистон ба тамрину мусобиқаҳо баргашта, моҳи гузашта дар чемпионати ҷаҳон чор медал касб намуданд. Дар суҳбати вижа бо Нарзуллои Латиф ва Амриддин Олимов паҳлавонони тоҷик гуфтанд, ки акнун онҳо ба ду мусобиқаи байналмилалӣ дар Русия омодагӣ мегиранд. Чаҳор медали паҳлавонони тоҷик дар мусобиқаи қаҳрамонии самбои ҷаҳон дар Сербистон дастоварди беҳтарини варзиши тоҷик дар соли 2020 мебошад. Ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбои варзишӣ чаҳор варзишгар дохил буд. Як медали нуқра Акмалиддин Каримов дар вазни 57 кило ва се варзишгари дигар Комроншоҳи Устопириён, Хушқадам Хисрав ва Самеҷон Шукуров ба гирифтани медали биринҷӣ мушарраф гардиданд. Медали нуқра дар қаҳрамонии ҷаҳон барои Акмалиддин Каримов ҳафтумин ҷоиза аст. Ӯ 11 маротиба дар қаҳрамонии самбои ҷаҳон ширкат варзида, дар рақобатҳо дар вазни то 57 кило чаҳор медали нуқра ва се медали биринҷӣ гирифтааст. Вохӯрии аввал дар ин чемпионати ҷаҳон бо паҳлавон аз давлати Фаронса буд, даст боло шудам. Вохӯрии дуюм варзишгар аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон буд ки ман ғалаба ба даст овардам. Дар вохӯрии нимниҳоӣ варзишгар аз Ҷумҳурии Украина буд ки хеле қувваозмоӣ пуршиддат гузашт ва ман боз даст боло шудам. Дар вохӯрии финалӣ бо паҳлавони рус қувваозмоӣ кардам. Бо як огоҳӣ ман қувваозмоиро бохтам. Дар ин чемпионати ҷаҳон маротибаи чорум сазовори медали нуқраи чемпионати ҷаҳон гаштам. Хушқадам Хусравов, ки соли 2018 ба унвони қаҳрамони ҷаҳон даст ёфта буд, ду соли ахир дар рақобатҳо дар вазни то 62 кило барандаи медали биринҷӣ гардидааст. Зимнан, дар таърихи варзиши тоҷик ӯ баъди Саидмумин Раҳимов ва Беҳрӯзи Хоҷазода сеюмин варзишгар аз Тоҷикистон аст, ки медали тиллоии қаҳрамонии ҷаҳонро оид ба самбои варзишӣ ба даст овардааст. Вохӯрии ниманиҳои ман ин варзишгари украинӣ буд, ки ӯро мағлуб карда ба вохӯрии финалӣ баромадам. Вохӯрии финалӣ ман бо варзишгари русиягӣ буд, Руслан Багдасарян, ки ман ӯро бо ҳисоби 2-1 мағлуб намудам ва орзуе ки дар дил мепарваридам, чемпиони ҷаҳон шудан, худо ба шукр ки соли 2018 ба ман мушарраф гардид ки чемпиони ҷаҳон шавам. Ба далели пандемияи коронавирус имсол Федератсияи байналмилалии самбо бисёр мусобиқаҳоро лағв кард. Варзишгарони тоҷик ҳам натавонистанд дар чанд мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намоянд. Ва аъзои ҳукумати Тоҷикистон баъд аз тасдиқи номзадиашон аз тарафи парлумон ба номи раиси ҷумҳур савганд ёд карданд. Ба иттилои расмӣ, маросим рӯзи 15 декабр дар Душанбе баргузор шуд. Мансабдорон, ки дар рӯбарӯи президенти Тоҷикистон дар ҳоли нимтаъзим истоданд, гуфтанд, манфиатҳои миллат ва давлатро аз ҳама боло мегузоранд ва нерӯву дониши худро барои рушди иқтисодиву иҷтимоии Тоҷикистон содиқона ва поквиҷдонона сарф мекунанд. Савганди мансабдорон ба номи раиси ҷумҳур соли 2016 ба қонун ворид шуд. Таҳлилгарон мегӯянд, ҳатмӣ шудани савганд принсип ё усули интихоби кадрҳоро аз рӯи садоқат ба президент бештар тақвият додааст. Бинандагони азиз, бо ин хабар мерасем ба поёни барномаи имрӯз. Ахбори аз ин бештарро чун ҳамеша дар сомонаи Радиои Озодӣ зери нишони cw.ozodi.org бихонед ва наворҳои рӯзро дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube тамошо карда метавонед. Фаромӯш накунед, азизон, фардо боз бо хабарҳои тоза шуморо мунтазир хоҳем буд. То он рӯз худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо азизон бошад. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.